студия Санчар Медиа тақдим мекунад. манораи Норчабой яке аз ёдгориҳои таърихию меъморӣ. соли 1914 то 1916 бо маблағгузории марди ориф Норчабой бунёд ёфтааст. манора аз ҷониби устоҳои шаҳри Қӯқам, усто Ҳайдархон ва усто Камолиддин бо ҳамкории усто Юлдоши Гачкори Конибодномӣ сохта шудааст. баландии манора 24 метр ва қутраш 4 метр буда аз 6 қисм иборат буд. барои таҳкурсии манора хандақи 6 метра сохта шуда ба зери он санги хороб, чӯбҳои зарранг, арча ва тут хобонида шуд. барои азонгоҳӣ ва сифати дидбонгоҳӣ ва нишони роҳ истифода мешуд. сохтмони ин бино, ин манора 2 сол тӯл мекашад. аз соли 1914 то соли 1916. пас аз сохтмон кардан ин бино сараввал 24 метр баландӣ дошт. солҳои 1991 то ба соли 1994 кулолгари номӣ Бобоҷон Мавлонов бо писараш Тӯрабой онро 7 метр баланд бардошта навсозӣ намуданд. ёдгорӣ дар муҳофизати давлат қарор дошта яке аз ёдгориҳои қадимаи таърихию меъморӣ маҳсуб ёфта, дорои аҳамияти ҷумҳуриявӣ мебошад.